бо мақсади татбиқи сиёсати варзишпарваронаи роҳбари давлат ва пешрафта гардонидани соҳаи варзиш дар шаҳри Ҳисор мусобиқаи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бо шукӯҳи хоса доир гардид. Дар он кормандони касбу кори гуногун, занону бонувон ва наврасону ҷавонон иштироки фаъолона намуданд. Дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр суханронӣ карда ба ҳозирин ҷиҳати бо муваффақият гузарондидани дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ комёбиҳо таманно намуданд. Сипас шумораи зиёди иштирокчиён бо ҳисси баланди ватандӯстона ҷиҳати тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва пайваста машғул шудан ба намудҳои гуногуни он дар ин чорабинӣ маҳорату малакаи худро нишон доданд. Рӯзи дави миллӣ ҳамасола якшанбаи 3 моҳи май дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавигардонии он дар байни аҳолии кишвар баргузор мегардад. Сокинони шаҳри Ҳисор низ дар чанд гурӯҳ вобаста ба синну соли муайян дар ин мусобиқаи умумиҷумҳуриявӣ иштирок намуданд. Дар марафони велосипедронӣ бошад, ҷавонону наврасон маҳорату қобилияти хуб нишон дода байни ҳам сабқат намуданд. Маврид ба зикр аст, ки марафони велосипедронӣ байни сокинон маҳбубияти хос пайдо намуда, сол аз сол ҷонибдорони ин намуди варзиш афзун мегардад. Дар фарҷоми мусобиқаи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ нафароне ки сазовори ҷойҳои намоён гардиданд, бо диплом, сипоснома, медал ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ қадрдонӣ шуданд.